ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Чемпиони пешинаи вазни миёнаи UFC Ҳамзат Чимаев интизори реванш бо чемпиони ҳозира Шон Стрикланд аст. Биёед суханҳои борзро гӯш мекунем. Ман интизорам ки кай Стрикланд барои муҳориба розӣ мешавад. Ман худи пагоҳ тайёрам ки муҳориба гузаронам, лекин ӯ гурехта истодааст. Албатта ки ман реванш гирифтан мехоҳам. Ман дар муҳориба бой додагӣ нестам. Ман танҳо ки аз пушти доваро шуда бой додам. Дафъаи дигар ман сари ӯро аз танаш ҷудо мекунам. Ман ин корро ҳар чӣ зудтар кардан мехоҳам, лекин ӯ ҳозир осеби китфи худро табобат карда истодааст. Аз ҳамин сабаб ҳозир ман танҳо интизорам ки кай Хантер Кембел ва Дана Вайт ӯро ба октагон баргардонда метавонанд, гуфтааст Чимаев. Хотиррасон мекунем ки дарҳол баъди муҳориба Дана Вайт гуфта буд ки Чимаев дигар дар вазни миёна баромад кардан намехоҳад ва ба вазни ним вазн баромадан мехоҳад. Лекин чӣ гуна ки мебинем баъди якчанд муддат Чимаев фикрҳои худро тағйир дод ва акнун ӯ реванш гирифтан мехоҳад. Пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. Боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. шаби гузашта ташкилоти UFC як факти шавқовар оиди Ҷастин Гейҷи нашр карданд. Ҷастин Гейҷи дар тамоми карьераи худ дар ташкилоти UFC танҳо бо рақибони рейтингӣ ҷангидааст. Ҳамаи рақибони ӯ дар вақти ҷанг зидди Гейҷи дар рейтинг қарор доштанд. худи ҳозир дар рӯи экранҳои худ дида истодаед ки кадом рақиби Гейҷи дар вақти муҳориба зидди ӯ дар рейтинг дар ҷои чандум қарор доштанд. вақте ки Ҷастин Гейҷи нав ба UFC шомил шуда буд, ӯ рекорди бебохт 17-0 дошт ва аввалин муҳорибаи ӯ дар UFC моҳи июли соли 2017 зидди Майкл Ҷонсон гузашта буд ва бинед ки баъд аз 9 сол ӯ чемпиони муваққатӣ аст ва ҳоло ҳам дар рейтинг қарор дорад ва зидди яке аз беҳтарин ҷанговар ва чемпион Илия Топурия меҷангад. 9 сол дар UFC, 15 муҳориба зидди рақибони топ ва чемпионҳо ва дар 16-ум муҳориба боз зидди чемпион. Мо шумо дӯстон карьера яке аз дурахшонтарин ҷанговаронро дида истодаем. Агар мухлисони Гейҷи тамошо карда истода бошед, пас ҳатман дар комментария Гейҷи нависед. чемпиони вазни миёнаи UFC Ислам Махачев дар суханҳои Илия Топурия ва дастаи ӯ ҷавоб дод. биёд суханҳои Махачевро гӯш мекунем. шояд баъзеҳо бовар намекунанд, лекин ман метавонам ки навиштаҳои худро бо менеҷерам нишон диҳам. ӯ ба ман занг зад ва гуфт ки муҳориба зидди Топурия дар кохи сафед пешниҳод карданд. ман гуфтам ки тамом, ман розиам. ман оиди пул ё ягон чизи дигар гап назадам. Али худаш ба ман гуфт ки барои турнири кохи сафед пули зиёдтар медиҳанд. ман дар ҷавоб гуфтам ки ин хел бошад боз хубтар. баъд пагоҳиаш ӯ ба ман занг зад ва гуфт ки муҳориба намешавад. ман пурсидам ки барои чӣ, сабаб дар чист? Али гуфт ки Топурия пули калон талаб кард ва UFC розӣ нашуданд. ман ин чизро дар як интервюи худ гуфта будам, лекин Дана Вайт гуфт ки ин суханҳо рост нестанд. Аммо менеҷери худи Топурия дар интервю ҳамин суханҳои маро тасдиқ кард. ӯ гуфт ки барои муҳориба зидди Ислам ба мо пули кам пешниҳод карданд, барои ҳамин мо розӣ нашудем. ин суханҳои менеҷери ӯст. Илия ҳар чӣ мехоҳад гуфтан мегирад, лекин менеҷери ӯ гуфтугӯ гузаронид. менеҷери ӯ ин чизро медонад ва ман ин чизро медонам. ман одатан кӯшиш мекунам ки дар интернет муноқиша накунам ва дар чунин корҳо иштирок накунам. Лекин вақте ки ту хаб мекунӣ, одамон фикр мекунанд ки ӯ рост мегӯяд, гӯё ки ман осеб доштам ва барои муҳориба розӣ нашудам. Дар он ҷо ягон гап оиди даст набуд. вақте ки ба ман ин муҳорибаро пешниҳод карданд, ман дарҳол розӣ шудам, бе ягон талаб кардани пул ё ягон чизи дигар, гуфтааст Махачев. ва дӯстон, ҳамаи мухлисони MMA албатта ки муҳорибаи Махачев зидди Топурияро дар турнири кохи сафед дидан мехостанд, лекин мутаассифона ин кор нашуд. акнун Топурия зидди Гейҷи меҷангад. ана оиди Махачев бошад, пас ҳоло ҳам маълум нест ки рақиби навбатии ӯ кӣ мешавад. ба фикри шумо дӯстон, агар Топурия Гейҷиро шикаст дода тавонад, пас UFC муҳорибаи Топурия зидди Махачевро ташкил мекунанд ё ба Ислам дигар рақиб медиҳанд? фикрҳои худро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.